ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ютуб канали мо Насим ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ғариб. Хоб дӯстони азиз, дар навори имрӯза фақат хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ма навортем бари шумо пешкаш мекунем. Касоне ки хонаҳои фурӯшӣ мошин, хона, замин ягон техника дошта бошед барои реклама кардан ё фурӯхтан, ҳатман дар ватсаби мо 911 32 44 44. Хулоса дӯстони азиз, суратҳоша ё ки видеош карда қатъи маълумотҳои пурраш дар ватсаби мо партоед, реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Раҳмати калон барои дастгирон дӯстони азиз, аз заматон миннатдор ҳастам ки мо дастгир кардем, мо ба 100 000 подписчик расидем. Дӯстони азиз, касоне ки дар Федератсияи Россия қарор дорад, яъне ки ютуботон сис кор мекунад, мо дар телеграм яъне ки канал кушодаги ҳастем бо номи Насим ТЖ. Силкаш дар таги комментарий мондагӣ, ҳама каса бидоред дастгирӣ кунед, подписация кунед. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем, раҳмати калон барои дастгиритон, даст нова тамошо кунед. Ба ҳаматон тамошобиҳо фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланд бошед. Худоҳофиз. дӯстони азиз, касоне ки билетҳои арзон кофтеса бошад, яъне ки авиакассаи арзон, марҳамат, мо ба шумо ширкати бодарон тавсия медиҳем, ширкати Ҳоҷи Аҳаддин ҳастае ки дар ин соҳа 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. Компания боваридор ҳастед дӯстони азиз, метавонед ба дили пур билетҳо харидорӣ кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. Дӯстон, рақамҳои ватсапатон дар экранои шумо, марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. Ба ҳаматон роҳи сафед, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Баъд аз таксиҳои хуҷанд гуфтагӣ пеш аз кӯли Душанбе, маҳаллаи Бакавули Нав, аз роҳи калон 1 километр то даруни хонара ҳастай. Асфалт кардагӣ ҳамаш гуфтагӣ дӯстон, маҳаллаи аҳолинишин ҳастай, мактаб об ҳастай ва фавран фурӯхта мешавад гуфтагӣ, де дар хона ҳастай ва дета подвал дорад. Нопӯшонда 5 сотиқ заминай, нархи ҳавлира дӯстон, яъне ки хонара 150 000 сомониш мега. Марҳамат, дар рақамҳои рӯи экран буда номерҳои ватсап нора дӯстон, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Хоруғда қарор дорад. 4 дархона мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминаи кухни, баня, ошхона дорад. Нархша хулоса 350 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Шоҳмансур хонахар бошед, 4 дархона гуфтагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр ҳастай. Свет ҳам дорад, нашоди обуш ҳечи гуфтагӣ нестай, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Рақамҳо барои тамос 909 91 90 89 қади. Ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯтакӣ, деҳаи Ҳаёти Нав, пеши Мошинбозорда қарор дорад. 3 дархона ҳастай ва масоҳати заминаш 3 сотиқ замин, яъне ки дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Гирду атрофаш маҳкам, нархша 290 000 сомониш мега, камтарак дигар савдо дорад. Ина марҳамат, даруни хонара бо диққат тамошо кунед. Рақамҳои соҳибхона 30 05 80 61 қади. Ватсап ва номи дастиам дорад. Марҳамат, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Марҳамат дӯстон. эълони навбатиамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Жилмастӣ қарор дорад. Хона дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. 6 дархона дорад, 2 веранд, подвал дорад гуфтагӣ, ремонтҳои миёна. Барои маълумоти бештар, рақамҳо барои тамос дар экранои шумо, нархша 430 000 сомониш мега, яъне ки хона гуфтагӣ дар навхонаҳои
охто қарор дорад. Фавран фурӯхта мешавад. Бо нархи 430,000 сомонӣ савдо ҳам низ мешавад. Гуфтагиай рақамҳо барои тамос 008 33 71 33 қади марҳамат ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафҳои яъне ки деҳаи Қаротегинскида қарор дорад. хона се дар хона ҳастай ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Подвал ҳам дорад. Маълумоти пуррабдагӣ нестай дӯстони азиз, яъне ки нашоти обу суд ҳечи гуфтагӣ нестай. Нарша 500,000 сомониш мегӯяд, камтарак дигар боз арзон мешавад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. Рақамҳо барои тамос 31 77 94 44 қади ба ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман ба мо муроҷиат кунед. мо реклама карда фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгиритон. сурошна ҳавлии фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Дарёобод, Бустонсарои Маҳмуд. хоб 6 сотиқ замина дӯстони азиз, 6 дар хона бо таъмири хуб, оби свет пастаяне ҳастай. гуфтагие ки сурошна фурӯхта мешавад. ана хулоса як рӯз вақт дорӣ гуфтагие ба ин нарх қади баҳодори азиз, боз аз пагаҳ нархаш иваз мешавад. 6 дар хонаҳай 6 сотиқ заминаи нархша 480,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат сурошна успед кунед. гуфтагие ки агар ҳамин рӯза мисол успед ки накунед, пага бо нархаш иваз мешавад. рақамҳои соҳибхона 939 10 16 90. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои посёлкаи Айнида қарор дорад. хона ремонтҳои беҳтарин, се дар хона ҳастай, подвал дорад. хулоса дар 10 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирду атрофи хона маҳкам карда шудааст. нархи хонара 620,000 сомониш мегӯяд. баҳодори азиз, камтарак дигар боз арзон мешавад. рақамҳои соҳибхона 976 10 67 67. ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед, яъне ки ҳоҷатхона бандияи дарунӣ дорад. марҳамат ба ҳамин рақамҳо дар тамосед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур ва деҳаи Қаротегинскида қарор дорад. хоб се дар хона ҳастай, дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархша сурошна гуфтагиай бо нархи 270,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибхона дӯстони азиз, хай десен хона дар чӣ ҳолатай? хона коробка мебошад, дару тиреза часпондагӣ нестай. 270 мегӯяд. рақамҳо барои тамос 901 06 01 14 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ҳаштумин эълонамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Камола. 5 дар хона 3 сотиқ заминаи хона дар этажа ҳастай. дӯстон гуфтагиай дар якум ошӯнаш 2 хона ошхона ва на ҳоҷатхона дорад. термикс дорад гуфтагиай, яъне ки без ремонтай. дар дуюм ошӯнаш 3 дар хона консонер, телевизор, шифонер, қолин, парда бо таъмири нав мебошад. хона камераҳои назоратӣ дорад. 5 дар хона ҳастай. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин, хулоса нархша 580,000 сомониш мегӯяд. мошин қади мошин яъне ки қабул намекунем.
ягонта хонагах бошад навостойка аз тарафҳои 9 километр ё ки аз тарафҳои калсавои сеюмбаза фақат ба навостойка қади иваз карда мешавад. Дӯстони азиз, марҳамат метавонед рақамҳоро экран намуда дар тамос шавед. дӯстони азиз, дачаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи ҷӯянгарони деҳаи Ромид дар наздикии роҳи Калон ва лаби дарёи Кофарниҳон қарор дошта фавран фурӯхта мешавад. дача дорои 11 сотик замин дуэтажа ҳастай ва 6 дар хона иборат мебошад. илтимос гуфтагӣ фақат хадирҳо занг бизанед, беҳуда вақти худона ва дигаронро яъне ки нагиред. 6 дар хона 11 сотик замин нархи хонаро дӯстони азиз 650 000 сомониш мегӯяд. рақамҳои соҳибхона 905 70 36 36. марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиён квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дом худаш 6 этажаҳай. хонагоҳ квартира 65 квадратный метрай квартира қарор дорад дар 6-ум этаж. нархша ҳамагӣ 510 000 сомониш мегӯяд. боз гуфтагӣ ки камтар дигар, яъне ки савдо дорад. оби свет ҳастай. рақамҳои соҳибхона 979 99 99 02. ошхона, кухни, ҳоҷатхона ҳамаи яъне ки шароитҳош қади ҳастай. сӯрошна фурӯхта мешавад. 510 000 сомонӣ савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин хона. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, ин охирин эълонамо ҳастай дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Варзоб, яъне ки Навобода қарор дорад. 4 дар хона ҳастай сӯрошна гуфтагӣ фурӯхта мешавад ва дар 12 сотик замин ҷойгир шудааст. нархша 380 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибхона 988 38 49 13 қади ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон, барои лайк кардан ва барои падешка карданатон. миннатдорам аз ҳаматон. худованд нигаҳбонатон бошад. дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. аз куҷо ки хона замин дар кор бошад дар комментар бинависед. ба шуморо кофта пешниҳоди шумо мегардонем. дӯстон, худованд нигаҳбонатон бошад. зиндаву сарбаланд бошед.